тартиби гирифтани патент дар муассисаи давлатии маркази бисёрсоҳавии муҳоҷиратӣ воқеъ дар деҳаи Сахарови канори шаҳри Москва ба таври қулай ва фаҳмо сурат мегирад. шурӯъ аз даромадгоҳи асосӣ то марҳилаи охирини ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳои лозима дар ин марказ нишонаҳои муайяни воридшавӣ насб шуда, ҳамзамон машваратчиён ба шаҳрвандони хориҷӣ вобаста ба хизматрасониҳо кӯмак менамоянд. қабл аз воридшавӣ ба ҳар нафар дастбанди электронӣ дастрас мегардад. ҷараёни гирифтани патент ба якчанд марҳила ҷудо мешавад. муҳоҷири меҳнатӣ пеш аз ворид шудан ба утоқи машваратӣ чунин монеаҳоро мегузарад. утоқи муайяне ки ӯ бояд ворид шавад дар ин табло нишон дода мешавад. барои муҳоҷирони меҳнате ки фаъолияти худро махсус дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия ихтиёр мекунанд, андозаи моҳонаи патент 4200 рубл муайян шудааст. вале қабл аз гирифтани патент шаҳрванди хориҷӣ бояд соҳиби як қатор ҳуҷҷатҳо бошад, ки ҳар кадоми он арзиши муайян дорад. сертификати забони русӣ 500 рубл, хизматрасонии нотариалӣ 400 рубл, маълумотномаи тиббӣ дар бораи надоштани бемориҳои хатарноки иҷтимоӣ 2500 рубл, суғуртаи ихтиёрии тиббӣ 3500 рубл, барои хизматрасонии маркази бисёрсоҳавии муҳоҷиратӣ 3500 рубл, ки дар маҷмӯъ бо назардошти маблағи моҳи аввали андоз 14600 рублро ташкил медиҳад. яке аз шартҳои гирифтани патент пайдо намудани посухи 20 суол аз доираи забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузории Россия ба таври тестӣ пешниҳодшуда мебошад, ки ҳадди ақал бо ҷавоби дурусти беш аз 10 суол сертификати донистани забони русӣ ба ин нафар дода мешавад. вақти санҷиш 40 дақиқа муайян гардидааст. Мы рады приветствовать телевидение уважаемой Республики Таджикистан. Вот мы надеемся, при помощи вашей информации человек узнает, что нужно иностранным гражданам, которые прибывают в город Москву, в том числе из Таджикистана, для того, чтобы здесь найти себе работу легально, законно, не нарушая законов Российской Федерации. Нужно будет сдать тест на знание русского языка, основ законодательства Российской Федерации и истории России. Если человек вдруг не уверен в своих силах, он может посмотреть в сети интернет примерные вопросы, примерные требования. Говорю сразу, они достаточно простые, чтобы человек, минимально владеющий русским языком, смог пройти этот тест. Но даже если он сначала, бывают люди волнуются, завалится, не сдаст, не ответит на 10 вопросов из 20, а достаточно для прохождения теста ответить хотя бы на 10 вопросов, значит, он может в этот же день или через несколько дней пересдать этот экзамен опять-таки здесь же. бино ба иттилои масъулони марказ, тамоми соли равон танҳо аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатие ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фаъолият ба шаҳри Москва ворид шуданд, беш аз 70 000 бо патент таъмин гардиданд. чуноне ки мушоҳида гардид, шаҳрванди хориҷӣ барои ба расмиятдарории патент дар рӯзи аввал тахминан 2-3 соат вақт сарф менамояд. пас аз 10 рӯзи корӣ бошад, ба ӯ хабари дар ҳолати омодабош будани патент тариқи SMS паёмак ирсол мегардад. ҳолати воқеии тартиби гирифтани патент чунин аст: роҳ надодан ба саросемагӣ ва андаке кӯшиш. вале бархе нафароне ҳастанд ки бо мақсади ба даст овардани маблағи муайян миёни муҳоҷирони меҳнатӣ худро ба ҳайси кӯмакрасон ва миёнарав муаррифӣ карданд, вале онҳо аксар вақт бо нишон додани хизмати хирсонаи худ муҳоҷиронро ба мушкилӣ рӯбарӯ месозанд. Ему не нужно поддаваться на уговоры, на предложения каких-либо посредников. К нему могут подходить в том числе его земляки, могут говорить: вот, друг, мы тебе поможем, без проблем, а туда не ехай, в Сахарово, там все страшно, там огромные очереди, там злые сотрудники кричат, ругаются и всячески унижают. Наш миграционный центр – это единственная на всю Москву организация, которая официально по поручению правительства Москвы и Министерства внутренних дел Российской Федерации помогает трудовым мигрантам оформлять патенты для работы в городе Москве. нуқтаи маълумотномадиҳии тиббӣ дар бораи надоштани бемориҳои хатарноки иҷтимоӣ дар назди марказ фаъолият дошта, дорои шароити хуби корӣ ва технологияҳои навузамонавӣ аст. дар ин ҷо мутахассисони беҳтарини соҳаи тибб ба кор ҷалб гардида, шаҳрвандони хориҷиро аз ташхиси тиббӣ мегузаронанд. Для того, чтобы иностранный гражданин мог пройти медицинскую комиссию в течение максимум 1 часа,
пройдя все необходимые в соответствии со 115 федеральным законом обследования и с целью выявления либо отсутствия у него заболеваний, которые предписаны этим федеральным законом. В соответствии с федеральным законодательством иностранный гражданин обследуется на наличие у него заболеваний туберкулеза, ВИЧ инфекции, венерических заболеваний и заболеваний, передающихся половым путем, и также на наличие наркотических веществ, содержащихся в крови. Это тот комплекс, который мы проводим, на котором мы проводим свидетельство. Это в соответствии с 115 федеральным законом. намояндагии вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар федератсияи россия оид ба муҳоҷират бо мақсади ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ҳамкориро бо муассисаи давлатии маркази бисёрсоҳавии муҳоҷиратии шаҳри москва ҳамаҷониба мустаҳкам менамояд. айни замон онҳо маводҳои таблиғотӣ ба манфиати муҳоҷирон равонашударо бо ду забон тоҷикӣ ва русӣ омода месозанд ки рӯзҳои наздик дастраси ҳамватанон хоҳад гашт. намояндагии вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар федератсияи россия оид ба муҳоҷират дар доираи салоҳият ва ваколатҳои худ бо мақомотҳои марбута аз ҷумла сохторҳои муҳоҷиратӣ ва ба муҳоҷират марбути федератсияи россия ҳамкорӣ дорад. дар ҳамин самт мо бо маркази бисёрсоҳавии муҳоҷиратии шаҳри москва низ ҳамкориҳоро ба роҳ мондаем то ин ки шаҳрвандони мо ки дар федератсияи россия бо муҳоҷирати меҳнатӣ машғул ҳастанд, бахусус шаҳрвандоне ки дар ҳудуди шаҳри москва яъне пойтахти федератсияи россия нияти кор кардан доранд, дар оянда дар ҷараёни будубош ва фаъолияти меҳнатиашон ба мушкилот рӯбарӯ нагардидан машваратҳои лозимиро медиҳем. аз ҷумла дар ҳамкорӣ бо маркази бисёрсоҳавии муҳоҷиратии шаҳри москва мо силсилаи тадбирҳоро оид ба иттилоърасонӣ раҳандозӣ кардаем. афзалияти истифодаи патент дар он аст ки шаҳрванди хориҷӣ бо гирифтани он ҳам дар тобиати шахсони воқеӣ ва ҳам ҳуқуқӣ яъне корхонаву ташкилот метавонад кори худро пеш барад. ин тартибот дар ҳолест ки муҳоҷири меҳнатӣ қаблан барои дар тобиати шахсони ҳуқуқӣ фаъолият кардан бояд иҷозатномаи корӣ медошт. барои маротибаи дуюм гирифтани патент пас аз 1 соли фаъолият ҳолати 12 моҳи кории шаҳрванди хориҷӣ мавриди омӯзиш қарор мегирад. дар мавриди аз муҳлат қафо супурдани маблағи моҳонаи андоз ва риоя накардани дигар уҳдадориҳо муҳоҷир ба рӯйхати нафарони қонунвайронкунанда шомил мешавад ва ин метавонад боиси манъ шудани воридоташ ба федератсияи русия гардад. барои фаъолияти бемамоният доштан дар ҳудуди шаҳри москва аз шаҳрванди хориҷӣ фақат риояи талаботи қонунҳои амалкунандаи федератсияи россия бахусус ба расмиятдарории патент дар муҳлати на дертар аз 30 рӯз аз рӯзи ворид тақозо мегардад. ин омил асоси будубоши қонунӣ ва фаъолияти меҳнатии шаҳрванди хориҷӣ ба ҳисоб хоҳад рафт. абубакр шарифӣ, ҳабибуллои хушбахт, шаҳри Москва, ҷаҳонамо.